قد ما بسهر ليلك على قد ما بتسهمني في نار. ترجع قلبي يغليلك ويجيلك علشان يختار، وانت بلا انت هنا. ассалому алайкум дӯстони азизи ман, ҳама каса хушомадем ба канали ман. Иҷада як намуд торти бисквити осонаки камхарҷак тайёр мекунам. Барои маҳсулотҳои дарунаш мо 10 дуна тухмдар курай, 10 қошуқ шакар, 10 қошуқ орд, инам хел да миска 5 дуна тухма шикаста андохтум. Баъд 5 қошуқ шакар меандозем, ҳамхел миксер мекунем то кафки сафед каданша. ҳамичем граммаки фаҳмондана қошуқ кати нақстарак айдихтаро. Як дута хоҳараку меган ки граммаки фаҳмонен, и хел осонай. Ина 5 дуна тухмда 5 қошуқ шакар, 5 қошуқи пур шакар андохтум. ҳамхел миксер мекунем. Баъд духтаро агар шумо да фора разрихлитель андозен. Не ки бе разрихлителам баланд мешава. Обязательно нестай. Апаҷонои хоҳарҷонои ман, дӯстони азизи ман, навора ки тамошо карден, маҳқул шуда бошатона лайк монен, комментария нависен. Касе ки бе подписка тамошо мекуна, подписатсия карда тамошо кунен. Аз ҳаматон миннатдор мешам. Духтаракои хушрӯ да комментария нависен кани ютуботон хушрӯ кор кардеста ё ки не. Ай телефони кӯдаком ютуб медаром даже ба VPN кор намекуна. Аймо VPN платняй ҳаҳоҷирашда кор кардестай. Обычный VPN вообще кор намекуна. Просмотрои ютуб ҳам хел сусти шудагие ки хай оста аймобайн мерава меган ютуб. Россияда вообще дига кор намекадай. Инам хел тухму шакар алараш да кафки сафедки кадак, баъд 5 қошуқ орда андохта, инам хел лопата кати алараш мекунем. 5 дуна тухмда 5 қошуқ шакар, 5 қошуқ орд рафтагиай. Да листи духовка пергаментная бумагая монда тестая мерезем да духовка 160 градусда пухта мегирем. Ягон ним соата тайёр мешава. Листи духовкаи ма диаметраш 33 сантиметрай. Аз мобайн 30 минут гузаштак инам хел бисквитмон тайёр шуд. Ба нами тарз дута бисквити 5 тухма тайёр мекунем. Обши 10 дуна тухм мерава. Инам хел ҳар дуи бисквитоя пухта гирифтам. Барои креми даруни торт боша 300 грамм сливочное масло, щедрое лето, крем лёвский, фарқ надорад чӣ хелеш ки боша меша. Якта банкачаи сгущёное молоко. Пеш ай креми торта тайёр кардан сливочное маслою сгущёнкая ҳар душа берун да гирифтамонен. Ай холодильник берун да боша. Ягон 5 соат истайнем хел мулоимаки хушрӯ мешава. Комнатная температура боша бояд. Инам хел ҳар душа косачаи миксерда гирифта то алараш шудани кремона миксер мекунем. Креми беҳад бамаза мешава. Инамиҷа кор кардестам бачаҷонум пешум да истодагиай бо мультикша баланд када тамошо мекуна. Телехчаки очаш. Инам хел креми тортмон тайёр шуд. Бисквитоям тарелкая мондам хеле круглый буридум. Зиётёша ай блендер гузарондам хеле крошка тайёр кардам барои болои торт гирдакошда. Да ним стакан кипитоки хунук шудаги 3 қошуқ сгущёное молокои андохта алараш мекунем барои болои кожода рехтан. Шакарам андозен мешава. Инам хеле якум қабати бисквита монда сиропи тайёр кардаги камтараки болошда мерезем ки торт хеле сухой набиёя.
Инами сироп мулоимаки хушрӯ мекунаша. Баъди сиропа рехтан крема болои коржда монда ҳавор мекунем. Ҳами креми тайёр кардагия 3 тақсим мекунем. Якуму дуюм қабати торда бояд раса, баъд гирдакошда. Инам хал крема ҳавор карда болошда ҷем мерезем. Мешавад ки варения истифода кунен, варенияи шафтологӣ, зардолу, баъд олуча, баъд мешавад ки ягода истифода кунен, банан, фарқ надорад, чизе ки мехоҳен ҳавае истифода барен. Ман гуфтам ку да холодильник инами ҷемо ҳам хел истодагӣ буд, кӯдако нахӯрдан, баъд даруни торда истифода бурдам. Ҳами бисквитоя бо мешавад ки аймубайнош хеле бурида ду тақсим кунен, 4 қабат крем шакида боло ба боло коржая мондан гирен. Хай ба хоси хутон мегум ку чӣ хеле ки мехоҳен ҳам хел кадан гирен. Манда ҳами хел осон буд, ба нами тарз тайёр кардам. Инам хел дуюм коржа мемонем, болошдаи сироп мерезем, баъд крема монда хушрӯ када рӯи торта маҳкам мекунем, ҳамаи ҷошда ҳавор мекунем. Дӯстони азиз, иҷада интернет-магазини хоҳарма нишон додестам. Да WhatsApp интернет-магазин дора. Инам хали мусульманская одежда, детская одежда, баъдам хали 1001 майдачӯйдагием мефурӯша магазинашда. Хоҳишмандом марҳамат, ссилкаша мемонам да якум комментария. Дароян бороша тамошо кунен. Як-ягон чӣ маъқул мешаватона харидорӣ мекунен. И хоҳарам да ютубам канал дора. Номи каналаш влог Шабаҷунай. Касе ки надона агар, ссилкаи ютуб каналшам да якум комментария мемонам, марҳамат дароян. Инам хел болои торта крем шакида ҳама ҷоякоша маҳкам мекунем, баъд крошка мепошем болошда, гирдакошда, ҳами крошкаи ҳамаи ҷошда пур мекунем. Беҳад торти бамазаи осонпазаки кам харҷак меша. Духтаро шумоям тайёр кунен, маъқул мешаватона. Инам хел торти бисквитмон тайёр шудак, да холодильник намонда, сразу майда кардам, кӯдако хӯрдан. Рости гап, и торта рӯзи денражденияи Мақсудҷон тайёр кардагӣ будам 24 ноябрда. Бачаҷони ман 4 сола шуд. Худоҷон 100 сола шава, асалиёчааш. Инам хеле торт пухтам, хушум надодак хеле гулча-пулча кунам. Ҳами оддиҳак тайёр кардам, тамом. Бо шаварум пахлава овардагӣ будан, шашлик овардан, ҳама каса оилавӣ 6 таим хӯрдаем хонада. Барои ҳамин хеле торта сер кремак накардам, хеле оддиҳак пухтам. Духтаро, кадомитон ки телеграм дошта боше, ссилкаи телеграмам мемонам да комментария. Дароен подписатся кунен, канали беҳтаринай. Бисёри духтаро да телеграман. Инами чизе тайёр кунам, чӣ рецепти боша, ҳамҷа партуфтан мегирам. Прогулка броем, сурату видео гирифта партуфтан мегирам. Да ютуб уқа активный нестам духтаро. Кадомитон хоҳен, дароен. Баъд группаи WhatsApp-ам ҳастаем. Барои духтарое ки телеграм надоранд, ссилкаи группаи WhatsApp-ам мемонам дароен. Да телеграм якта канали главный дорум, баъд ҳаваи канал чати переписка дора, чати комментария. Уҷадаям ҳами занако ҳамошон доромадагиян 427 нафаран. Канали главнида 1600 кас, а чати комментарияда 427 нафар. Ҳама занакои шудор, кӯдакдор, ба мане группада ҳастанд. Пухту паздошна сурат мегиранд, мепартоянд. Ягонҷо прогулка меброянд, сурату видео када мепартоянд. Беҳтарин группая, беҳтарин каналай. Хоҳишмандом марҳамат дароен. Ай наздик катима шинос мешавен. Иҷада барои шаварум свежий овощной салат тайёр кардестам. Якта пиёзи сурх гирифтам, якта бодиринг, якта помидор, якта болгарский перец. Зеленам тамом шудагӣ буда, инабушам меандохтам. Инам хел ҳамаша реза карда алараш мекунем. Духтаракои хушрӯи ма, чӣ саволе ки дошта бошен, да комментария нависен, ҷавоб метим туна. Ай рӯзе ки ҳами телеграм канала кушодагиём, бисёри духтаро ҳамуҷа рафтагиян.
дига саволошона дааму телеграм метиян, ютубда комментария кам штагай. Пеш чи саволе ки буд ҳамиҷа менавистанд, то 400-500 комментария мешуд. Ҳози ҳамашон ҳамҷа руст кадаги. Занакчоя мегум дароен комментария кунай хушошона метия. Ютуб кор намекуна мегам буҳона када. Инами чи видеое ки да ютуб мондагиём, да телеграмам ҳастай духтаро. Ютуб ягон татон ки кор накад, метунен ай телеграм дар омада тамошо кунед. Ҳамаи ови шоя реза карда, болошда ним банкача гароха рехта алараш кадум. Салати халиса букаки ба мазаҳак мешава. Анай ҷада боша пагаҳи ден ражденияи Мақсудҷонай хона меҳмон омадагӣ буд. Янгам, дударам, баҷиҳанаком омадагӣ буданд. Инам хеле якум шуда хом шӯрбо тайёр кардагӣ будам. Шӯрбои бамаза ки хушро омадагӣ буд. Олии насиб боша тарзи тайёр карданша нишон метиҳам. Дав канали дигарим, канали Хон влогумда бисёрай хеле каналумда нестай. Оли нишон метиҳам. Ана ин боша рулети магазиния. Ия янгам овардай. Янгам духтари холаам мешава. Духтари холам дударма гирифтагиай. Баъд имушда ош тайёр кардам. Ошам ба мазаки хушро омадагӣ буд. Шиштем ҳама каса гап-гап када, хурсандӣ када ден ражденияи Мақсудҷона гузарондем. Якта дудар дорам, дута хоҳар. Хоҳарам дар Тоҷикистонан, ами якта дударам ҳамиҷае тамом. Иҷада боша ҳамроҳи Мақсудҷон прогулка бромадем. Ҳамсоям кӯдакошона гирифтанд, ман Мақсудҷона гирифтам. Берун бромадагием. Рӯзо калташтагиай соати 4:30 уже шав мешава. Мо шома хондем бромадем, соати 4:10 шом мешава. Шома хондем бромадем, ина бинен уже торик штагӣ. Дар пеши хонаам якта ҳамсояи наздик дорум. 8 солае ки ҳамдигармона медонем, мешиносем. Куҷое ки равем, хеле якҷоя кӯдакакумона мегирем, баъд меброем, мегардем. Прогулка, магазин, ягон кафе, куҷое ки равем якҷояем да. Беҳтарин зананд. Ҳозиҷа торгови центри Галион омадагием. Ай детский мир барои кӯдакҳо либос заказ карагиём Мақсудҷону Иброҳимҷонда. Барои Муслиму Бону боша ай интернет магазини Валбриз мегирам. Баъд ягон магазиное ки уже либосҳои калон мефурӯшанд ай ҳамуҷоҳо. Магазинда инам хел буракҳои соли навӣ овардианд, декоракҳои хушрӯ, либосчакҳои соли навӣ. Барои шумоям навор кардам, тамошо кунед. Заказои кадаги ма полкачода ҳамаша тайёр карда мондиан. Ини курткача мада маҳқул наштаг нагирифтум шай, хай дигароша гирифтам. Ози хона мерам, распаковка мекунам. Айдет мир заказома гирифтам, баъд ҳами торгови центра сеюм этажашда ҷои бозӣ дора барои кӯдакҳо. Хеле майдакай хай мешава. Ҳози иҷода камтар бозӣ мекунам, баъд меравем хона. Ана иҷада хона омадам, ҳозир чизои гирифтаги ман нишон метиҳам тuna. Ини хеле сумка гирифтам. Я барои Иброҳим гирифтам, иша барои Муслим. Ино без скидка 5000 буданд, бо со скидкаи 2500 шудагӣ буд. Хабам хе аксия шуд ки ҳами ҳардуш мада 1000 рубл ғалтидак. А так як дунаш 5000 будад ҷанҷа. Сари хушасте. 5000 набудай, на 4500 будай. Неки манда 500 рубл ғалтид. Ишам ҳамихе. Байни ия барои Мақсудҷон гирифтам. 1300 рубл будай, мада 700 рубл ғалтид. Ишам 1300 рубл будай, мада 700 рубл ғалтидак. Ана иш боша и 1800 барои Иброҳимҷон гирифтам. И 1200 штук да. Иноям акция кати гирифтам. Масалан ини дуташа гирифтам. Иш падарка шуд. Ини футболкача айвал бриз заказ карам барои Иброҳимҷон. Ана брюкакои джинс боша, иноям барои Иброҳимай. Дута гирифтам шуд. Бо суратошам дар рӯи экран мемонам чизои гирифтаги ман.
кадомитон да ссилка дар кор бошад духтаро да комментария нависен мемонам тона. Да ҳамиҷа навора ба охир мерасонам. Хайр дӯстони азизи ма, аллоҳ нигаҳбони ҳамаи мо ва шумо бошад то навори оянда. Лайк, подписаться, комментария фаромӯш накунед.